Салом апай Шаҳло. Мо имрӯз аз Амрико барои шумо ин наворро равон мекунем. Ана бубинед чӣ гуна қурутоби зебо омода кардем. Муаллифи ин қурутоб Талабшо Муқимов аст, журналисти шинохтаи тоҷик. Ва чун инҷо суруди модар садо дода истодааст, инро мо барои бонувон омода кардем. Ана ин таваққе ки мебинед барои мардҳо чанд лаҳза пас омода мешавад. Марҳамат ба Амрико, ба хонаи Талабшо. занҳо ва модарони азиз, ҳамаи шуморо барои кор кардан дар ширкати Атоми даъват мекунем. хеле осонаи кор дар ин ширкат, яъне ки шумо дар як сол 2 маротиба ҳамагӣ харид мекунед, тамом. балои шумо намесӯзад. званияҳое ки мегиред, аз званияҳо намеафтед. шумо фақат анамин командатона мустаҳкам мекунед ва аз ҳисоби ҳамин маошҳои нағз мегиред. ширкати Атоми дорои сертификати халал мебошад, яъне ҳамин маҳсулотош анамин хел сертификати халал доранд. метавонед бо аз интернет даромада хонед, пирсед аз анами дар бораи ҳамин маҳсулотҳо беҳад ва ёшон хуб аст, сифатҳои хубанд. ширкати Атоми зиёда аз 27 давлати ҷаҳон кати ҳамкорӣ мекунад ва аз моҳи январ дар Тоҷикистон низ офисош бояд кушода шавад. аз ин рӯ дер накарда нависед дар рақамҳои дар рӯи экран буда, корро ба пуррагӣ шумода мефаҳмонанд, осона тез пеш меравем. мана қурутоби мо қариб омода шуд. Тоби гӯшти чиш монда аст Талабшо? фақат гӯшту салату ман аз бо дар давоми сабти шумо ҳамаш маълум мешад. имрӯз Талабшо барои дӯстонаш қурутоб омода кардааст. як табақ яъне хел аз ин майдатар буд хай барои занҳо ва як табақ барои мардҳо. бале ҳамаш ба дараҷаи олӣ, ҳамаш ба дараҷаи олӣ, ҳамаша худаш шахсан тайёр кардааст. касе хоҳад биёяд, касе агар хоҳад ё оилаҳо ташкил мекунад ё бо дӯстон ташкил мекунад. ва имрӯз рӯзи оилавӣ аст. ҳама бо чанд нафаре ки падарошон инҷа ҳастанд, бо падарошон, дигарон бо ҳамсарошон, бо фарзандошон омадагианд. ҳар касеро дар ҳар хона ҷо кардааст. акамед ман як чиза мехоҳам ҳаминҷа илова кунам, мумкин аст? бале, хонаи шумо аст. бале, ман гуфтанӣ ҳастам ки мо вақте дар Амрико кор мекунем, аз ҳисоби даромаде ки дар Амрико меёбем, аз нуги хамир фатир мегӯянд ку аз як ҳамун бигем ки чанд фоизи даромад мо метавонем ки маърако кунем, мардума хурсанд кунем, зиёфатҳо кунем ки бо ҳам нишаста, ҳам аз ҷиҳати исломиям бисёр савоб мешавад, хайру садақа мешавад. лекин ман ҳайронам, баъзе одамо дар як рӯз то 400-500 меёбану ва боре надидем ки онҳо мисол вай кунанд, хайр кунанд, дастархон кунанд. ман мисол гап дар бораи таърифи худам несту. ман мехоҳам ки дар ин давлат озуқаворӣ ки ин қадар арзон аст, даромади серию пурӣ аст ва дигаронам кунанд ҳамин чизора. барои чӣ не? бале, ҳамин наворе ки мо ҳам гирифта истодем ва дар канали Талабшо меравад дар YouTube. тамошо кунед ҳатман ба YouTube каналшо дароед, Талабшо дароед, каналшо дароед. дар онҷо чизои зебо бисёр аст. ҳамин наворам ба ҳамон хотир аст ки масалан мардум аз ҳамин чиз ибрат гиранд, сарҷамъ шаванд, чунки қуввати мо, нерӯи мо дар сарҷамъии мо аст. бале, салом ба ҳамаи шумо дӯстони азиз. муддати 4 моҳ мешавад ки ман ширкати Акаи Ҷурабекро барои ҳамаи шумо реклама мекунам ва ғарибачаҳое ки мехоҳанд ки аз граница гузаранд ва ё ки метарсанд ки документҳояшон пурра нест ва ё ки суроғаш гузаштааст, шумо метавонед ки ба ана ҳамин Акаи Ҷурабек бовар кунед ва шуморо бо мошинҳои замонавӣ чӣ гуна ки документ доред надоред бе ягон мушкиле ворид аз граница мегузаронад. пас дар муддати 4 моҳ ман аз ягон ғарибача ягон шикояте нафаҳмидам ва соқу саломат бурда онҳоро бо мошинҳои замонавӣ ва вайфайдор онҳоро бурда расонидам.
پس من واتساپش رو در زیر کانال شما میگذارم، مراجعه کنید و تجربه برید. انا ببینید چگونه دکور کردم. دوستان که تلفشون نه تنها برنامه های تلویزیونی زیبا تهیه میکند، این چنین خوراک خانه شو زیبا تهیه میکند، چونکه بسیار زیبا پرست است. من تلفشون را به خودش هم دوی میگویم و امروز هم در این نوار میگویم که تلفشون بسیار زیبا پرست است و هر کاری که میکند حتما زیبا میکند. اینا بینید چه زیبا است. Takının kurutora, kurutovuna tora, kalafırdar kurutove güven oymadan Kurutola nasılda sevmişler. Ruhazı zardı dorayı doğuşkun tıbanora, Bölezizar kurutove cadıvarı سربزنه در اون بسیار کارهای زیبای تلفشون رو میبینید. این هم اماده شد بشون پرچ میکنه و نجمه تشکر زیاد. اگر هر کسی که ویدیو رو تا خیلی پذیرایی ببینید و شما میتوانید که در جای خود در خانه خود این گونه قطعات آماده کنید و بهترین دوستان خود رو دعوت کنید، چون که حتی حضرت پیغمبری با میگوید که تحفه دادن و تحفه گرفتن مهر انسان ها رو به دیگر باز هم زیادتر میکنند. چقدر میتونید دوستان رو جمع کنید، یک پیاله چای مهر شما نسبت همه زیاد شود. من در فرجو میگم که مرحمت به امریکا و خانه تلفشون.